صادرشوی جنایت با مقابل حیات و سلامتی از مناظره معیشی دو همسایه سرچشمه گرفت. در حالت مستی با استفاده از کارد خوجگی قصداً رسانیدن ضرر وزنی به سلامتی حرکت‌های به جامعه خفناک شهروند خبیبуллин Шавкат Хаснуллаевич соли таваллудаш 1959 истиқоматкунандаи шаҳраки Шуроби шаҳри Исфара аст ки нисбати ҳамсояи худ Гаутилин Элдар Элгамович соли таваллудаш 1978 раво дидааст. Ҷинояти мазкур дар саҳни бинои истиқоматии рақами 46 воқеъ дар кӯчаи Авитсене шаҳраки Шуроби шаҳри Исфара ба вуқӯъ пайваст. Аз гуфти гумонбаршуда ҷалб дида ба саги хонагии ӯ дағалона рафтор кардааст ки чунин муносибат боиси муноқиша байни ду ҳамсоя гардид. Як қадам бромадам, вай мара шифр кати қалам ба зад. Мана да дастамда корд буд. Манам задам вая. аснои сар задани ҷиноят гумонбаршуда ба корҳои хоҷагӣ машғул буда дар даст кор доштааст ки онро ҳамчун олоти ҷароҳатрасонанда истифода бурда як маротиба ба қисмати шиками Элдар Гаутилин зада ба саломатиаш ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. Ташхиси суди тиббӣ ҷароҳати бардоштаи ҷабр дидаро ҷароҳати вазнин хулоса додааст. гумонбаршуда Хабибуллин Шавкат Хаснуллаевич рӯзи ҳодиса баъди бо корди хоҷагӣ ба саломатӣ ҷабр дида Гаутилин Элдар Элгамович ҷароҳати ҷисмонӣ расониданаш бо мақсади дар оянда аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мондан ва бо мақсади пинҳон гаштан аз ҳудуди ҷамоати Шуроби шаҳри Исфара ғайб зада буд. худи ҳамон рӯз дар натиҷаи гузарондани чорабинои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Tojikiston дар шаҳри Исфара ҷои пинҳонгаштаи гумонбаршуда Хабибуллин Шавкат Хаснуллаевич муайян карда шуда охир он дастгир карда шуд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. 6 маротиба суд шуданд бо ҷурми ҷиноятҳои дараҷаи вазнин ва махсусан вазнин, ғоратгарӣ, қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ва дуздӣ. Шахсияти Шавкат Хабибуллинро ҳамчун шахси кajрафтор муаррифӣ менамояд ки ҳангоми таъини ҷазо ба инобат гирифта мешавад.